салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако дар бозори Коровон қарор дорем. духтаро 10 дарвоза контейнери 198 контейнер духтаро распродажаи калон кардаган пардора нархошон ай 20 сомон сар меша ё 20 сомонана инам ё метршон духтаро 20 сомон я касе дар корай марҳамат ватсапи савдогар дар экран маълумоти бештара духтаро айхчон мегирен. بعد اجا ویبر دخترا به حدی بعد کالونای نمیتونم همه رو دونه بدونه یا نرخ بگم یا نشان بدم شما نگاه کنید دخترا همین صورت رو ویبر کنید در واتساپ سوداگر پارتیم با نرخ نوی انقشون اخچون میگیریم انا میره ایمین اگلش افگین چنده این 75 سمونه 1 متر 75 سمونه خونه 3 متر بعضی خونه 5 متر میره خیر از چند میگیرن حساب میکنن وای میکنن دستافکا با تمام شهرهای روسیه داخلی تاجیکستان نیز دارن دخترا ماتریال او بامبوک دای من اینا نوینکم ане бори нав омадаи бинен аҷоибот фасонак ё чанде 65 сомон 1 метр 65 сомон духтаро дута расветка дур модель дора расветка дора не волна бинен чхе фасони бад ба тури товусак дора бина новинка турои товусак доштиам бо духтаро ман суроғара додам маълумоти бештара чунак гуфтам ай хачон мегирен дастафка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон дорад нарх ай 20 сомон буда нархошон ай 20 сомон то 90 сомон ай духтаро якон такша партуфта нишон метиен нишон тиен дастад меби фақат ина духтаро падара фасони шабинен аҷоибот аднатонове ам дорем чанд намуд ана аднатони холи ина фасони падара бибинем да ира бинен духтаро ранги тури арусия бовар кун тури арусия ҳам пардаи ҳозира ҳеҷ фарқ намекунад беҳади бад хушро на духтаракон нигоҳ кунед шумо вибротона дар ватсап партоен ҳатман заказ қабул мекунад духтаро ба хоҳиши савдогаре ки ман як чиза мехоҳам эълон кунам касе харидори аниқай ҳам хелан харидори аниқай мақсадам чи сахт лозимай бад бинависан хоҳиш мекунем вақти савдогарам духтаро нагирем доставка дохили шаҳр боз бесплатни будай духтарако ба аднатоновия шабинен духтаро чихе хушро и качествои зурай духтарако чилион дорем баъд бамбукови дорем навин ё чанд сомон то чанд сомон бамбукови ино 40 сомон грексетка дорем 35 сомон аднатоновиш хоб ино чи ино 35 сомон анҷа арзонтара 55 сомон буд 35 сомон шдаги духтар да ҳама ҷо то ҳоли 50 сомон истодагия 55 сомон ба духтар кон инҷа да хеле нишон чиёмтона и пардо чанди мешаванд не комплекто 600 сомон 600 сомон комплекти духтаро даҷа хайчунони гуфтум вибр бисёри бадай ин расветкуҳош хай бо инҷа да инамудош ҳастай баъд ами болоҳои пардора духтаро бан дар авор нишон наметиём не хеле нишон метиём бинен материалошона даҷа шумо вибр мекунен духтаро вай мекунан расветка када тайёр када не хеле мекунан метиён тона инҷа да вайошай расветкои ҳамиёй ё чанде партерамо 35 сомон 1 метр шуде духтаро и чанд расветка дора майлаш ваёшон даян пул шархелай ҳар намуд пул дора чанд сомон то чанд сомон ай 35 сом сар меша питек дорем баландиш 3 метр 60 сомон ба дорем немецкиро нишон тем баландиш 320 80 сомон 70 сомон распродажа кардагем 3 метраша дорем метраш 55 сомон духтарако неҷада хайр расветка ё чи ном дора ягон ваша мегин маълумот бите шанели ду тарафа ҳай ду тарафаи метр 65 сомон баландиш 280 качествои беҳтарин бо дорем глянси кадифе дорем ана баландиш 280 80 сомон бо дорем ай фирмаи софия дорем метраш 70 сомон блес дорад бо ин хайтеко дорем метраш 40 сомон распродажа кардагем 35 бо дорем рамрои аднатонови барои курпача меша барои дастархон барои парда ҳамаш мешавад 35 сомон духтарако я метавонед дизайн кунен парда кунен дастархон кунен курпача кунен фасони бад мебояд ин метраш чанд сомона духтаракони макарончикора бибинен ё чӣ хеле ҳисоб мекунен ира и 3 ба 3 баландиш барои 3 ба 3 барои ресторан барои ошхона барои даҳани дар барои хона барои оформлениҳо ҳама чида хушш мебиёд 4 расветка дорем 100 сомон бо арзон мекунем и як тиризаш да ёки як даража 100 сомон меша 3 ба 3 100 сомон качествои оригинал марҳамат харидоро